Ассалому алайкум, дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ, мардуми ютуба, мардуми дур аз ватан ва мардуми Сарбаланди Тоҷик. Дӯстон, имрӯз 21 январи соли 2026 бениҳоят як навори ҷолиб кардам бари шумо. Навори зинда аст. Дар байни худмонам гап мезанем, соҳибони хонаам мефаҳмонатон. Хулосаи гап, видео хуб мегзара. Хоҳишманд ҳастам, бародарҷоно, лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед. Агар ки бошад хонаҳо, мо метавонем ки аз наздик рафта ба навор бигирем, баҳри бинандагон пешкаш кунем, баҳри бардорони ғарибе ки дар ҳасрати хона, яъне ки ҳар рӯз дар ютуб канал нишастанд. Хоҳишманд ҳастам, меҳмоно, нав омадагиё, ҳатман лайк ва обуна шудан фаромӯш накунед ва барои бонувоне ки мисол кор мехоҳанд кор кунанд дар ширкати Атомӣ, метавонем ки дар рақамҳои ана ҳамин аппаҳози гап мезанем занг бизанем. мардуро яъне ки ягон бор дар ширкати Фаберлик ақаллан ними ҳамин якумада надодане. 4 сол ман фақат бор задам. 250 130 250 ҳар як каталог да 250 130. ина худоро шукр дар ширкати Атоми кор даромадам. дар муддати як моҳ ина меқа оилики мадхтаро биёян Атомида қатимо ҳамкорӣ кунем. хуб, гапҳои апара шунавиден. эълони аввал мегзарем, бибинен аки бародарҷоно. Дворец ҳам бигем пашти аки хато мекунем. И дворец нест дӯстон, не ки метавонем ки шумо баъд аз гирифтан дворецш кунем амира. Агар маънош чия биген, дар комментария бинависед, ман ҷавобша шумо да мегумтон. Дар Душанбе аст анамин хона дар тарафи бозори Балх, яъне якум ва дуюм ошона 8 комната дорад, 2 коридори калон. сеюм ошонаш ҳам метавонем ки ҳамин хел 4 ҳуҷраи дигар кунем дӯстон. Обши 8 ҳуҷра аст, айни ҳол 1 коридори калон ҳам мешавад. дорои 6 сотихи дигар замин дорад дӯстон. 1 миллион 500 ҳазор сомонӣ мега. боз савдо дорад. ҳатман аз номи канали мо занг бизанед дӯстон. ва рақамҳои 908 08 23 40 ва 554 11 0007 дӯстон. марҳамат, об, свет ҳамаш ҳастай. иваз ба квартира ҳам мешавад дар сентри Душанбе боша. агар и масъала ҳам ҳастай. ина бародар, ина полни пешои хона ма асфалта. айраи калон то хонара 100 метр қадур неста. любой маршрут мегарда. ҳамҷа любой ҷо рафта меша. мақсад любой тарафи Душанбе, Корвон, Қараболо ҳама тарафш рафта меша. любой маршрут мегарда. ина времени коша ҳамом, туалет, дута ҳамом, дута туалет дар временка. ина инҷа хона, иҷада ята хона, я туалет, я ҳамом дар дурӯш. ина иҷада я туалет, я ҳамома. бо ина инҷаш инҷа гараж будак, ҷои анҷомхона кадаки мешавад. ина ин торуш манали дар мешавад ки дим этаж плано буд ки дим этаж меша. иҷа полниам хе тагиш гараж мешавад. полни гирди хона маҳкама. любой намуд мевара дора. ина дарахтои мевадиҳанда биёяд бисёра 6 сотиқ замина. ина хона 3 этажа. ҳар як этажш 4таи хона дораву коридори калон. 3 этаж ҳам мешавад ки 4та хона кунӣ, рангами поён коридори калон кунӣ. беруну шикатури холия дурӯш якум этаж полни обои ҳама тарафа ремонт кардагия. дуюм этажш 50% айда хонаош обои кардагия. дутиша сетиш обои кардагия. беруну шпаклёвка. ин қисмати даруни хона. якум этаж.
Яким этаж ҳам хеле полни абой ҳама тарафа полни ремонт кардагия. Сеем хона дим этаже. Дигариш хонаш. Дим этаж 50% гӯем да. Шпакловка кардагия. Ду хонаш абой кардагия, ду хонаш не. Ина бародар дим этаж. Дим этажа. Ина ҳолати даруни хона. бардорҷоно, шумо ҳама шахтон аллакай диден. наи сеюм этажа метавонед ки ҳамира ҳам 4 комната кунед ва як коридори дигар. Чӣ ҷои дурӯғшай? рости гап ака мега гаррени бад қарз дорам, ҳамин сабаб мефурӯшам. ин архе ки мондагиай мақсад шахсое ки зуртон мерасад, аз инуми канали ма занг бизанен, ҳатман бо насиб боша муомила мекунанд. Любой хел документош туғрияй бе ягон мамоният мақсад. И ошонаи сеюмай. анам хе хона боша бардоро метавонед ки равон кунед. эълони дим мегзарем дӯстон, боз як хонаи фурӯшӣ, яъне ки хонаи заминӣ аст дар деҳаи хуҷабои хил, яъне ки дар шаҳри ваҳдат айни ҳол қарор дорад, ба душанбе наздик алкай хичон хитомардоро медонира. аз район 4 километр дуртар аст. ана ҳамин хонаи дуошонага дорои 9 дар хона ва 6 сотиқи дигар замин дорад. 1 миллион сомонӣ нарх кесан. не хона 6 сотиқи замина дуошонагай бардоро. любой хел таъмир, мақсади гап хона тайёра ёхи. оилаое ки калон ҳастем бардоро мақсад 5 бардора бошен. агар шумо метавонед ки 200 000 партофта анами хонаро бихарен. хонаи хуб аст. бад нест, яъне рақамҳои 550 55 45 44 дӯстон ватсап яка ва ҳам дастӣ аст. метавонед ки шумо занг зада муроҷиат кунед. роҳ ҳастай наздикиш мактабу масҷиду медпункт бардоро дигар нуқтаҳои хизматрасонӣ ки айни ҳол ба мо шумо лозим аст дӯстон ҳамаш ҳаст. ҳамон ҳоҷатхона хулоса гап хона тайёрай. акам инҷа давоз бо камтарага қатъи шумо суҳбат мекунанд ки дар давоми навор гап мезананд. худтон бибинед хонаи бад нест. оғилхонаам дора, ошхонаам дора, кухни ҳамаш хулосаи гап ҳаста. اینجا یک خونه دیگه این کوخنیش این پاگری جای بانکمونی بانیا ایناش حاجت خونه ایناش همجام خونه ایناش دیدان خونه منم با یک تا دیگه حاجت خونه بعد اوغلم دوره میگذاریم به خونه کلیدار پیچکش از اینجا میشد پیچکش نه لسینسش این خونهش اینجا بانیا هسته دوشه وای کرد یکم ایتاج من این با دیم ایتاج میبرود دیم ایتاج ساش های درومه این دیگه خونش من این دیگه خونش
با درون و درون 4 خونه آبشید تو بالا. бардуро хайхтон хунора диден бошанам хехоно ҳатман муроҷиат ки ман дар хизмат шумо муқи дига ҳам метуда чикор мекунам барои бародарои ғариб ҳам хизмат накунем дига да чикор мо кор меем бародарҷоно ай шумо фақат лайку дастгирӣ кардан бинед боз квартираи фурӯшӣ дар ноҳияи абдурахмони ҷомӣ қарор дорад дар кӯчаи техника меган анам тарафдор саъдидом яъне ки 11 дар сентра яъне ки сентр дай мехона нархаш арзон бардуро 2 хона дар дуюм ошёна и квартира бардуро 42 метри квадрати ина мехона чизе ки десен ку чизе ки ҳаст бардуро айноми канали ма ҳатман аз номи канали автотои бардуро занг мезанем бо тамоми чизи чора фурӯхта мешавад 350 000 ман медонам ки бардуро ин нарх да арзандаи хитон лака ира медонем и ҳолат истастани и зебогии хонара бинем бардуро и зебогии хонара бинем хитон иҷаш кухнишай бале дураст боз дигари қисматошам насиб боша аккаунт нишон мета бардуро майда видеоро тамошо кунед фақат лайкчои бесима фаромӯш накунед бием бардуро ҳама каса якта лайка мезанем ягон чиз аз шумо намеравад рақамҳои 966 33 01 телефони дасти яка ва +7 901 732 0352 анайда боша аккаунт ватсап дора хонаҳоро нав ремонт кардем мега бо тамоми шароити хуб замонави яъне бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад бо тамоми чизи чора дига чӣ ҷои гуфтанаш ҳасте чӣ ҷои бай бардуро агар боша инам хе хонаҳо метавонед ки ба ман занг бизанед дар аввал ва ана ҳамин рақамҳои мо ҳаст бардуро дар поёнчиқе ки шумо дидестен мо дар хизмати шумоем аз наздик хонаи шуморо метавонем ки рафта навор кунем видеонавори зинда айни ҳол замистон аст хонаи зиёдӣ дошта боша агар бисёр аз бардуро мақсад хонахар ҳастанд пешниҳод кунен як каси дига ҳам зиндагиша пеш барад ё агар ҳами гап нодуруст боша агар бардуро дар комментария бинависен ки аката дурӯғ мегӯ хулоса аз шумо шахсони хонафурӯш комментария аз шумо шахсони хонахар хоб дӯстон ҳаминҷа барномаам ба охир мерасад хоҳишманд ҳастам дастгириро фаромӯш накунед обуна шидан лайк гузоштан намхе хона боша метавонам рафта аз наздик камера видео хулосаи гап бардори шахсоне ки хона бояд бихаранд пешниҳод мекунем як кас ин кас зиндагиша пеш барад ҳам хел нестед дӯстон то наврҳои оянда хидмати ёру мададгортон бошад паноҳтон ба худо.